салом дӯстон, чемпионати Осиё оид ба футбол хеле наздик аст. Мунтахаби кишварамон аввалин маротиба дар ин мусобиқа ширкат меварзад. Дар бораи дастаи миллиамон боз дар ҷараёни мусобиқа зиёд ҳарф хоҳем зад. Аввалтар аз ҳама биёед ба худи мусобиқа таваҷҷӯҳ кунем. Тавре маълум аст, дар ҳамаи мусобиқаҳо яке аз тарафҳои бисёр муҳими он ин ҷиҳати молиявӣ мебошад. Мунтахаби Тоҷикистон чӣ қадар маблағ кор карда метавонад? Мо албатта умеди онро дорем, ки дастаи миллии мо ба марҳилаҳои баланд меравад ва пули ба дастомада ба кисанеу барои пешрафти футбол дар мамлакат истифода карда мешавад. Ин ва дигар хабарҳои муҳими футболро аз видеои имрӯзаи мо пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ давом дорад ва моро беҳтарин рақобатҳо интизор мебошанд. Челси дар майдони худ Фулхемро пешвоз мегирад. Манчестер Сити ба меҳмонии Ньюкасл меравад. Эмирӯ рақобат бо Тоттенхем интизор мебошад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Эрик Дайер бозингари дастаи Бавария шуд. Дастаи шаҳри Мюнхен аз оғози равзанаи трансферии зимистона кӯшиши харидории бозингари англисро кард ва дар ниҳоят ба мақсади худ расид. Ин футболбоз ба дастаи Бавария ба аренда рафт. Тоттенхем бе ягон мушкилӣ ӯро сар дод. Пас аз тамом шудани мавсим Бавария ҳақ дорад, ки бозингари мазкурро бихарад. Худи футболбози англис тибқи гуфтаҳои худаш аз гузариш ба Бавария хеле хурсанд аст. Ӯ чунин гуфт: Бавария яке аз он дастаҳое аст, ки аз кӯдакӣ орзуи бозӣ кардан дар онро мекунӣ. Хеле хушбахтам, ки ба Бавария омадам. Тамоми кӯшиши худро ба харҷ хоҳам дод, то ба дастаи шаҳри Мюнхен дар расидан ба мақсадҳояш кӯмак расонам. Барои бозӣ кардан дар Альянс Арена ва эҳсос кардани мухлисони даста хеле саросима ҳастам, гуфт Эрик Дайер. Метавон ба се чиз абадӣ нигоҳ кард: сӯхтани оташ, рафтани об ва гузариши футболбоз ба дастае, ки ӯ ҳамеша орзуи бозӣ кардан дар онро дошт. Дилхоҳ бозингарро мебинӣ, ба дилхоҳ даста мегузарад. Мегӯяд, ки ман ҳамеша орзу доштам, ки дар ин даста бошам. Дайер ҳам аз дигарон ақиб намонда орзуи худро гуфт. Паго ба Локомотиви Ташкент ҳам гузарад. Баъдан мегӯяд, ки ҳамеша орзуи бозӣ кардан дар ин дастаро доштам. Ин ҳамааш майлаш, аммо Дайер дар ин даста дар куҷо бозӣ хоҳад кард? Дар мавқеи ҳимояи марказ ба фикрам Бавария бозингарони хуб дорад. Дар миёнаи майдон, ки он ҷо ҳам Дайер таҷрибаи бозӣ дорад, дар Бавария Кимихас, Леон Горецкаҳом фаромӯш намекунем. Хулас, айни замон он қадар маълум нест, ки Дайер ба Бавария барои чӣ дар кор аст. Агар ҳамчун бозингари захиравӣ ва васеъ кардани ҳаят омада бошад, дар ин сурат метавон Баварияро дар кард. Раду Дрегушин бозингари нави дастаи Тоттенхем шуд. Ин аллакай маълумоти расмӣ аст. Ин дракон ки аст ва чӣ дода метавонад? Раду Дрегушинро шоҳи ҳаво ном мебаранд ва беҳуда ин лақаб ба ӯ дода нашудааст. Бозингари руминиягӣ тибқи оморҳо дар ҳаво воқеан ҳам бозии хуб нишон медиҳад. ӯ қаблан ба дастаи Ювентус тааллуқ дошт ва дар сафи клуби Ҷеноа ба ҳисси аренда бозӣ мекард. Баъдан Ҷеноа ӯро пурра аз Туриньо харид. Пас аз ин дастои топи Аврупо ба ӯ таваҷҷӯҳро оғоз карданд. Тавре Романо хабар дод, Тоттенхем ҳанӯз пеш аз соли нав ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ кард. Бо Дрегушин ҳамаи гапҳо пухтанд. Талабгори дигар барои ин бозингар Бавария буд. Дастаи шаҳри Мюнхен ҳатто пули бештар аз Тоттенхем пешниҳод кард, аммо худи футболбоз мехост дар Премер-лигаи Англия бозӣ кунад. Аз ин рӯ Раду пешниҳодҳои дастаи олмониро рад карда хоҳиши гузаштан ба АПЛ ғолиб омад. Агентиҳо ҳатто ангушти ҳайрат газид, ки чӣ гуна мо аз пули бештари Бавария ба хотири гузариш ба Тоттенхем даст кашидем. Аммо инро Дрегушин ва аҳлу наздиконаш мехостанд, ишора кард агенти футболбоз. Леонардо Бануччи дар таърихи футбол ва алахусус дар қарни нав номи худро яке аз дифогарони беҳтарин гузошт. Акнун ин бозингар дар чемпионати Туркия карьерашро идома медиҳад. Дастаи Фенербахче ӯро аз Унион Берлин гирифт. Худи футболбозам ба ин гузариш нигоҳи нек дорад. ӯ дар дастаи Унион Берлин он қадар зиёд бозӣ накард. Чанд муддат осебҳоам зиёд Бануччиро ғам медоданд. Унион дар Лигаи Чемпионов ва ҳам дар Бундеслига кораш хеле бад оғоз шуд. Дар Аврупо дастаи шаҳри Берлин аз гурӯҳ набаромад. Дуҷониб ба хулосае омаданд, ки бо ҳамдигар хайру хуш кунанд. Онҳо шартномаро қатъ карданд. Дар Бундеслига Лео 7 бозӣ гузаронда 1 гол ҳам зад.
балучи бо дастаи кишвари Туркия ба муддати 1 сол шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонд. Имконияти тамдид кардани он ҳам вуҷуд дорад. Ин тарафаш аз худи ҳимоятгари итолиявӣ вобастагӣ дорад. Дар Туркия ҳимоятгари 36сола то охири мавсим 1.3 миллион евро кор хоҳад кард. Бисёриҳо бар он назар ҳастанд, ки Манучи бояд аз Юве на ба Берлин, балки ба ягон МЛС мерафт. ҳазинаи умумии чемпионати Осиё 14.8 миллион евроро ташкил медиҳад. Дастае ки чемпион мешавад 5 миллион евро ба даст хоҳад овард. Ин пули калон аст ва бо он метавон бисёр корҳоро ҳал кард. Барои ҳар дастаи иштирокчӣ $200,000 дода мешавад, яъне ин пулро аллакай дастаи миллии мо дорад. Аммо маълум аст, ки мо мехоҳем бозингарони мо барои футболи кишвар ҳамаи 5 миллион евроро кор кунанд. Ба марҳилаи финалии мусобиқа 24 даста баромаданд. Онҳо аз 12 январ то 2 феврал барои гирифтани унвони беҳтарин дастаи Осиё мубориза хоҳанд бурд. Фаворит чун ҳар вақта дастаи мунтахаби Ҷопон аст. Бо назардошти он, ки дар ҳайати ин тим ситораҳои бештари футболи Осиё бозӣ мекунанд, ин тим дар дилхо мусобиқаи Осиё фаворит мебошад. Ба монанди мусобиқаҳои қаблӣ Австралия, Эрон, Қатар, Кореяи Ҷанубӣ ва Арабистони Саудӣ ҳастанд. баромади дилхо даста ғайр аз мунтахабҳо сенсатсия хоҳад буд. Ҳамчунин мутахассисон аз дигарон дида баромадани дастаи Чинро ба плей-офф бештар ҳисоб мекунанд. Дар чемпионати Осиё ғайр аз футболбозони ба ошно ҳамчун сармураббиёни шинохтаам дорем. Аз ҳама чеҳраи саршинос байни мураббиён албатта ки Роберто Манчини аст. Ӯ пас аз рафтан аз мунтахаби Италия карьераи сармураббигии худро дар тими миллии Арабистони Саудӣ идома дод. Баъд аз чемпиони Аврупо шудан бо мунтахаби Италия, Манчини кӯшиш хоҳад кард, ки дар чемпионати Осиё ҳам натиҷаҳои олиро нишон диҳад. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.